ассалому алайкум дӯстон апао ховарову подписчикони гиромиқадр. аввалан ба ҳамаи шумо сиҳативу саломатӣ, баъдан бисёр амак рӯзгори хуберо таманно дорам. навори имрӯзаи ман аз 7 дарвозаи тарафи тиллобозори Корвон ба навор гирифта шудааст ва ман тавонистам дар баробари ба навор гирифтан нархи якчандта аз куртаҳои мавсимие ки дар ин дукон ба фурӯш гузошта шудааст, нархҳояшонро ба шумо фаҳмонда диҳам. шумо бошед дӯстон наворро тамошо карда лайк ва дастгириро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. Акаҷон дар бораи ҳамин маълумот медодем. абай духти O'zbekiston. Яки дизайни туркӣ 300 сомон. Куртаж боша 250 сомон. Комплект 550 мешад ҳамин ҳар душ. ина бонувони муҳтарам бинем. инамиш абай холиш 300 сомон духти O'zbekiston турецки ваяй. бинем ки чӣ хел самчахӯрӣ кардага то охиша. остиноша мамун ки ва кикеткошон бисёр амак зебо вай кардага ороиши багиан. ини бандакое ки айпешан бо вая мисол метавонем ки ҷам машхониш кунем. ана кирташай. ҳамин комплект агар бигирем нархи ҳамин 550 сомон аст. гориши дагай ин нархи донашай. агар бо бекомплект ҳам ки бигири адела мефурӯшанд. ба иҷа ҳоли ма дигар рангошро шуморо нишон медиҳам. ин иҷа бо маро айпеш нишон медиҳса иша намеяя ама чизе ки шумо ин бо дигар дизайниш дигар накрта накрта YouTube ба капшонкадоро доран. инҷо ҳоли ман нишон медиҳам капшонкадор доран. ҳам капшонкадорро чанд сум? ҳозир акадор. Капшонкадор турецкиан ва ё акаҷон. ин капшонкадор. ин 350 сом. Комплект 350 сом. ин комплект 350 сом. Капшонкадор ин айсини пуштай. хадаш дароз меиста то ҳамон биҷилаки порам мо. хадашон дароз меистан. ин кикеткои пеши пуштай. духшам бисёр амак духти зебо дорад. нархи ана ҳамин 250 сом. 350 сом. ба ине ки ма дар навор нишон медиҳам ино шанси мемехоҳам. Ина 250 ҳам то охира. Банав сафед ва ё мераку сурху ва турецкиан ва 300. ва чиста хахта боза замок дора. боз қурато нишон медиҳам. ҳамин я бура пеш бе нишон медиҳам. ина ма пеш ҳамира нишон медиҳам. бинед замок доран, замочка доран пешиш. дароз меистанд ино. капшонка доран. капшонкаҳошон синемат намешаванд. размерашон то размери чанд? Стандартанд. стандарт без размеране. то ҳам размери 52 пуша мешаванд. бале 52 54. то 52 54 пуша мешаванд ино. ин чиз нава чанд сум нархша гуфтем намира? 350. ин 350 сомон нархи донаша скидка мекунам. агар шумо занг бизанед ман мисол гавм мезанам ҳамин магазин дар куҷо ҷойгирад. ин ҳамин магазине ки ма ба навор гирифтем ин воқеъ дар бозори Корвон тарафи тиллобозор 7 дарвоза ҷойгирад. ҳамин даромадгоҳи 11 ки дуромадем дуюм сектор тарафи дасти рост мегардем то охирша меоем. баъд ине ки шумо дар навор мебинед инош чанд сум аст? 230 сомон. ино нархи донаша. инам то размери ҳамун 58 пуша доран ино. ай размери 46 ам. то размери 58 пуша доран. баъд инҷа бо дигар вариантош ҳаст. ино чанд сум аст? ба ё 200 мешавад. ино 200 сум. ино ки мо пеш мерем бибинем. ино 200 сомон аст. инорам то ҳамун размерои 56 дорам. баъзеш то размерои 52 пуша дорам. 58 не. ин тараф ҳама то размерои 58 пуша дорам. материалшон бамбукан инора? бале бамбуки тоза ғавс. ин материалшон бамбукан, ғавсан. нархи амино чанд сум аст? 180. ино 180 сомон. ин нархи донаша. ба ягар дигар вариантҳо ҳастанд бо ин кикеткое ки пешон бисёрам санчаҳои хушқати устукорона вай кардаган аз тарафи чеваро. инош чанд сум аст? ана инош 250 сомон. айнора то размери чанд доран айно? 56. 8 така. то размери 58 доран. ин аминое ки шумо дар навор дидесем ин амино то размери 58 доран. хадошона бинед ки дароз местанд.
اینا منجه دارن استیناشون با حضور میقفه میستمیسو یک چرپش اول منشونته اینجا همه رنگش قریب که هسته اینو عربیان نرخش 250 سومه این انسی میکشه و اینجا دیگر رنگوش هم هسته قریب که همین رنگوش هسته اینا با سواروفسکی لمیراژوی اریجینال دارم اینجا برام اریجینال دارم اینو چند سومه اینا 360 سومه نرخی دوناشه بله کورتای تازه یعنی لمیراژوی اریجینال انا یکی تیبری کردگی هم دوستون که باید 200 میتم اینا 200 میلیون با اگر دو کس بیاید 150 اینا میچیده که در نوار دیسه همه اینا سکیکه دارم میگم فروشنده هم بکن چیزی هسته همش سکیکه دارم انشالله که اگر روزی شد با ما نمره فروشنده بکنم خطوی نمره خودم در نوار ایتر میمونم شون بکنه خون زنگ زدن اوزود زنگ زدن اوزود در دستف قطعی باشه از طرف سویپور در شهر دوشنبه رویدونه بریم از دوشنبه کشید انشالله که معامله داره نوشته که شما در نمور میبینید همه همینو دستفکر هم دوران اینجا کدوم طرفی که دستفکر بخوریم دوران دستفکر انا یک بلوگیو چند سمه؟ نه 170 این رزمیروشون تو رزمیرو چند هم این دارم؟ تو 56 این رو بینید تو رزمیروی 56 دارم همه همینه که ما بناوی بسیم دراز نیستن این همش نوین کن همش اینجا بین بعضی 30 هم هسته بود هر خیلی رنگوش هسته اینجا دار با اینجا XL دارم همه XL چند سمه جورا؟ XL XL 150 سومه یک دونه مونده ای دیگه ندارم این XLش 150 سومه داره بقی سربارم باشه خیر تو نوروی نوبتی دیگه همش هست این مدل